ин сехонагаи фурӯшӣ варианти беҳтарин мебошад, чунки якум ҳуҷра, ошхона, дуюм ҳуҷра ва сеюм ҳуҷраш ҳамаш треза дорад дӯстони азиз ва боз як хубии дигар он мебошад ки дар Правсоюз назди ёвари Главнида ҷойгир аст. Ассалому алайкум. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар Правсоюз ҷойгир мебошад. Аз ин тараф ёвар Артел ва аз ин тараф бошад лаби дарёи Душанбинка. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. дӯстони азиз, дар оянда ин маҷмӯаи истиқоматӣ бениҳоят маҷмӯаи беҳтарин мешаваду дар қафояш таваққуфгоҳ. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Якум ҳуҷра, ошхона, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ҳаммом ва ҳоҷатхона. се хонагаи пурра мебошад бо масоҳати умумии 102 метри квадратӣ дар нуҳум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 12 ошёна иборат мебошад. трезаҳои хона қафои биноро ва бари биноро нигоҳ мекунанд. хона дар умум 5 та треза дорад ва дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикияш қарор дорад. нархаш 950 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. барои харидорҳои аниқ рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷаи барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дар каналмон ҳатман обуна шавед. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷаи канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.